درود میگویم به شما تماشابینان ارجمند تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی. از سوی استقلال گردیدن جمهوری تاجیکستان 32 سال سپری گردید. در این دوره مردم تاجیک با عزم و اراده قوی و نیروی شکست‌ناپذیر در زیر سیاست سازنده و آبادکارانه و دوربینانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان یک دولت واحد و کامل بنیاد نموده به دستاوردهای نظررس نائل گردیدند. بله، دستاورد و مظفرت‌های ملی برای مردم تاجیکستان باعث پیشرفت و فراهم آمدن شرایط ارزنده زندگی گردید. توجه به ساحه سیاحی و هنرمندی که رشد آنها واسطه درآمد اهالی محسوب می‌یابد در مملکت خاصه میباشد. این هم با نظر داشت امکانات‌های وسیع ساحه سیاحی و هنر و عنعنه‌های نادر مردمی در قلمرو جمهوری بین‌آبد گرفته شده است. برنامه جشنی تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی تحت عنوان تاجیکستان کشور آفتابی به خاطر تجلیل با شکوه 32مین سالگرد استقلال دولتی راه اندازی شده فراگیر دستاوردهای ساحه‌های سیاحی و هنرمندی می باشد. وطن تو سر نوشتم توی باغ و بیشتم وطن دل پرم را برای تو نوشتم وطن تو سر نوشتم توی باغ و بیشتم وطن دل پرم را برای تو نوشتم عجب تو نازنینی چیز با سرزمینی تمنا میکنم خزانه را نبینی عجب تو نازنینی چیز با سرزمینی تمنا میکنم خزانه را نبینی وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو را تا بر فلک ها سزاوار ببینم وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو را تا بر فلک ها سزاوار ببینم در دل من جای تو داری چی بسه دارم حوثه بر تو حوثه دور از بری تو روی رقم خان و خسه به هم نفسه به هم نفسه عجب تو نازنینی چیزی با سرزمینی تمنا میکنم خزانه را نبینی وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو را تا بر فلک ها سزاوار ببینم وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو را تا بر فلک ها سزاوار ببینم آسوده منم از همه آسودگی ها آسوده بیمار آسوده بیمار برخواهی وطن الهی آزرده بیمار افسرده بیمار بهوده بیمار وطن تو سر نوشتم توی باغ و بیشتم وطن این کارم را برای تو نوشتم وطن من دشمنت را همه خار ببینم تو را تا بر فلک ها سزاوار ببینم
дар ҷумҳурии тоҷикистон 297 субъектҳои хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ мавҷуд аст. аз ин нишондод 246 ширкати сайёҳӣ, 191 меҳмонхона, 26 адад хостел ва мотелҳо, 53 осоишгоҳ, 6 осоишгоҳи кӯдакона ва солими нигоҳдорӣ, 8 хонаи истироҳатӣ, 1 кемпинг, 5 базаи сайёҳӣ ва марказҳои иттилоотии сайёҳӣ мешавад. бале, дар заминаи рушди соҳаи сайёҳӣ соли 2022 ба ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 1 миллион нафар ва дар нимсолаи аввали соли 2023 487403 нафар сайёҳ ворид гардидааст. дар намоиши имрӯза муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳамкорӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳӣ аксияи муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ доир намудааст. бинандагони азиз, ҳоло барои инъикоси васеъи аксияи мазкур ҳамкори мо муҳаммадҷони Файзимат омода мебошад. марҳамат муҳаммадҷон. ташаккури зиёд ҳамкорони азиз. айни ҳол мо дар ҷараёни аксияи муаррифии имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон қарор дорем ва биёед бинандагони азиз бо ҳам мебинем ки имрӯз дар ин аксияи муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ корхонаҳо муассиса ва ширкатҳои сайёҳӣ баҳри бинандагон чиро пешниҳод доштаанд. аз субҳи барвақт дар боғи ирам намояндагони муассисаву корхона ва ширкатҳои ватанӣ имкониятҳои сайёҳии худро ба монанди буклетҳои иттилоотӣ дар бораи номгӯи хатсайрҳои сайёҳӣ, асбобу лавозимоти сайёҳӣ ва ғайраро ба маърази тамошо гузоштанд. дар аксияи муаррифии имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон корхонаи воҳиди давлатии маркази иттилоотӣ ва хизматрасониҳои сайёҳӣ, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур, корхонаи саноатии оби Зулол, ширкати сайёҳии Артуч ва дигар муассисаҳо воситаҳои ҷалби сайёҳон, маводи тарғиботӣ ки дар онҳо имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон инъикос ёфтанд, муаррифӣ карданд. бояд гуфт ки роҳандозии чунин аксияҳо яке аз роҳҳои дигари ҷалбу омӯзиш ва пурзорнамоии иқтидори кадрии соҳа арзёбӣ мегардад. дар рафти аксия ба мушоҳида расид ки ҷавонони зиёди доираи маълумоти худро дар бораи соҳаи афзалиятноки мамлакат васеъ намуданд. ҳамчунин қайд кардан зарур аст ки заминаи асосии ҷалби сайёҳон ба тоҷикистон ин албатта ба таври дуруст муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳии мамлакат мебошад. ҳарчи бештар роҳандозӣ намудани чунин аксия ва намоишҳои муаррификунандаи имкониятҳои сайёҳӣ дар сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ барои рушд бахшидани соҳа заминаҳои устуворро фароҳам меорад. аз ҷумла натиҷаи фаъолияти як қатор муассисаву корхона ва ширкатҳои сайёҳист ки дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ба маротиб рушду инкишоф ёфта. дар ин самт мо ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардидем. соли 2017 мақомоти ба танзимдарорандаи соҳа кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфта фаъолият аз болои рушди ин самти муҳим боз ҳам устувор гардид. бо мавриди амал қарор гирифтани барномаи махсуси стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дар ин замина эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар соли 2022 ба фаъолият оғоз намудани муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва мақоми байналмилалӣ гирифтани донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ба муаррифӣ ва рушду инкишофи соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат вусъати ҷиддӣ бахшид. айни замон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ якчанд лоиҳаҳои сармоягузорӣ мавриди амал қарор дорад. аз ҷумла лоиҳаи рушди сайёҳӣ бо маблағгузории Бонки Осиёи рушд дар ҳаҷми $10 миллион амрикоӣ амалӣ мегардад. дар баробари ин соли равон лоиҳаи рушди иқтисодиёти деҳот аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ бо арзиши $30 миллион амрикоӣ маблағгузорӣ шуда, аз он $15.7 миллион амрикоӣ барои рушди соҳаи сайёҳӣ равона гардидааст. аз ҷумла дар нимсолаи аввали соли равон бо мақсади рушди ҳамкорӣ ва ҷалби бештари сайёҳон 4 санади ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ ба имзо расонида шуда, дар маҷмӯъ 16 санади ҳамкорӣ бо мамлакатҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ба имзо расонида шудааст. айни замон дар ҷумҳурӣ 18 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва 8 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ мутахассисонро дар соҳаи сайёҳӣ омода мекунанд ки ин ҳам яке аз дастовардҳои назарраси соҳа дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат мебошад. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойгоҳи донишгоҳ дар назди факултети иқтисодӣ соли гузашта ихтисоси агротуризм
таъсис дода шуд ки бо мақсади таъмин кардани анами инфраструктураи туризми ҳудуди ҷумҳуриро бо кадрҳои соҳаи туризм ки бевосита онҳо омӯзишашон ва шакли таҳсили онҳо махсус барои муаррифӣ кардан ва роҳбаладӣ кардани самти агротуризми тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. то як даҳсолаи охир тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати аграрӣ шинохта мешуд. ҳоло бошад дар заминаи амалишавии ҳадафҳои стратегии ҷумҳурӣ он тамоюли агросанъатӣ гирифт. санъатикунонӣ бо суръат ва расидан ба ҳадафҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 боз ҳам ҷиҳати вусъат додани соҳаи сайёҳӣ, кишоварзӣ ё худ агротуризми мамлакат имкониятҳои мусоидро фароҳам овардааст. яъне потенсиали заминавии рушди соҳа дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд аст ва танҳо лозим аст ки имкониятҳо ба таври муассир истифода шаванд. соҳаи туризм бахусус агротуризм дар Тоҷикистон аз он хусус афзалиятҳои зиёд дорад ки вобаста ба парвариши зироатҳо давра ба давра ва вобаста ба мавсимҳои сол ин метавонад сайёҳони хориҷиро бештар ҷалб намояд. чунки вобаста ба минтақаҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, вобаста ба ҳамин фарз кардем дар минтақаи водии Ҳисор бештар ба самти чи дар давраҳои нашунамои зироатҳо, чи дар давраи чиниши масалан зироати пахта ба хусус зироатҳои ғалатонагӣ, инчунин дар минтақаи агар вилояти Суғд гирем вобаста ба маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи зироатҳои яке дарахтони мевадиҳандаи зардолу ва инчунин қоқи ин меваҷот низ самтҳои афзалиятноки зиёд дорад ва ангуре ки нисбатан дар дараҷаи баланд яки сифати баланд ва аз ҷиҳати экологӣ тозае ки дар минтақаи водии Ҳисор ба ҳисоб меравад, ин низ метавонад ҷалби сайёҳонро бештар ба худ ҷалб намояд. бинобар ҳаминам сайёҳе ки аз хориҷи кишвар Тоҷикистон ворид мешаванд, онҳо бештар майл мекунанд ба давраҳои яъне ки нашунамои анамон ҷамъоварии ҳосили зироатҳо ва инчунин аз маҳсулоте ки бештар таи солҳои охир ки тамоми ҷаҳониёнро ба худ ҷалб менамояд, ин маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ба ҳисоб меравад ки ин дар Тоҷикистон бениҳоят зиёд ба чашм мерасад. дар Тоҷикистон бештар на ин ки дар дигар самтҳое ки аз ҷиҳати кӯҳистон будани он яъне ки обҳои мусаффо доштани ин кишвар, балки ба соҳаи агротуризм яъне ки ҷалби сайёҳон ба растаниҳои фоидабахши Тоҷикистон, инчунин дарахтони мевадиҳанда ва растаниҳое ки аз ҷиҳати яъне ки онҳо масалан асал маводҳое ки аз растаниҳо гирифта мешавад, метавонанд сайёҳонро ба худ бисёртар ҷалб кунанд ба кишвари Тоҷикистон. воқеан ҳам мо танҳо бо ҳамин роҳ метавонем ки соҳаи сайёҳии аграрӣ ва умуман сайёҳиро дар мамлакат инкишофу рушд дода заминаҳои мусоидро барои воридоти ҳарчи бештари сайёҳон ба Тоҷикистон фароҳам биёрем. зеро дуруст муаррифӣ кардани имкониятҳои сайёҳии мамлакат бунёди инфраструктураи зарурӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар соҳа барои боз ҳам ривоҷу равнақи он нақши калидӣ дорад. کشوری پرفیض
муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳамкорӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озмуни телевизионии навори беҳтаринро таҳти унвони чашмандоз роҳандозӣ намуд, ки давоми 6 моҳ идома ёфт. ҳадаф аз баргузор намудани озмуни мазкур сазовор истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси умумимиллӣ 32-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҳамчунин муаррифии зарфияту имкониятҳои сайёҳии мамлакат мебошад. озмуни чашмандоз аз рӯзҳои аввал миёни тамошобинони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамовозӣ пайдо намуда ҷолиб сурат гирифт. ба унвони озмун аз гӯшаву канори мамлакат беш аз 200 навор дар ҳаҷми то 1 дақиқа фиристода шуд. дӯстдорони табиат мавзеъҳои зебо, хоса кӯҳу доманакӯҳҳои сабзу хуррам, кӯлу чашмасорон, шаршара ва дигар манзараҳои зеборо ба таври касбӣ ва ғайри касбӣ наворбардорӣ намуда ба масъулон дастрас карданд. аз маводи пешниҳодшуда беш аз 100 навор ба унвонии озмун роҳ ёфт ва дар чанд нашр ки ҳар кадом аз 3 то 5 наворро дар бар мегирифт намоиш дода шуд. ҳайати ҳакамон ки аз ҳисоби коргардонҳо ва наворбардорони соҳибтаҷриба интихоб гардида буд, ба ҷолибияти наворҳо баҳогузорӣ намуда ҷойҳои якум ва дуюмро интихоб карданд. ҷойҳои сеюм бошад аз натиҷаи шарҳу баҳогузории бинандагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ интихоб, ғолибон муайян ва инак қадрдонӣ мешаванд. бинандагони азиз, айни замон аъзои ҳакамон ҷиҳати супоридани ҷоизаҳо ба саҳна ворид мешаванд. пазиро бошед. барои супоридани диплом, сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд ба иштирокдороне ки дар озмуни телевизионии чашмандоз фаъолона ширкат варзиданд ва инчунин ба ғолибони озмун муовини раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Салимзода Зиёдулло, мудири шуъбаи наворбардорони телевизиони тоҷикистон Баҳодур Истамов, саркоргардони муассисаи давлатии телевизиони синамо Маҳмадраби Исмоил даъват шуданд. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон муҳимтарин дастоварди мардуми кишвар ба шумор рафта, ваҳдати миллӣ бошад дар сулҳу суботи комил заминаи асосӣ гузоштааст. аз оғози даврони истиқлолият то ба имрӯз ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар равона гардида, дар ҳамин асос ислоҳоти амиқи иқтисодию иҷтимоӣ густариш пайдо намуда ҷиҳати таъмини ҳадафҳои стратегӣ корҳои назаррас ба анҷом расониданд. барои муаррифии кишвар дар арсаи байналмилалӣ муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шудааст. кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо муассисаи давлатӣ ҳамкориҳои зич менамоянд. дар ин лаҳзаҳои пурсаодат бори дигар ҳамаи шумоёнро бо муносибати 32-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон сидқан табрик гуфта бароятон комёбӣ, муваффақият ба фаъолиятатон ва зиндагии орому осударо орзумандам. ҳангоми баҳодиҳӣ ҳар як наворе ки истода шуда буд, мо ҳангоми аз назар гузарондан ба назар гирифтем ки ҷолибияташ бисёр бошад, аз ҷиҳати сифаташ чӣ гуна аст, ҳама инро ба назар гирифтем ва инчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ кадоми онҳоро писанд омадааст, онҳо ба он лайк гузоштанд, онҳоро ба назар гирифтем ва дар натиҷа ба хулосаи омада ҳамаи онро аз рӯи адолат баҳо додем. ташаккур. аввалан
боиси дастгирист иқдоме ки муассисаи давлатии телевизионии сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пеша кардааст. мо ҳар як навори шуморо як ба як дидем ва баҳогузорӣ кардем. Ин наворҳое ки шумо пешкаш кардед, аллакай агарчи ғолиб наоядам, шумо хушбахттарин нафарҳо ҳастед ки навори шуморо миллионҳо нафар тариқи телевизион дид. ва ман фикр мекунам дар оянда бо бештар нафарон иштирок мекунанд ва наворҳоро бештар аз дидгоҳи касбӣ пешниҳод мекунанд. инак ба ғолибони озмуни телевизионии чашмандоз диплому сипосномаҳо аз муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, тӯҳфаҳои пулӣ аз кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар тӯҳфаҳои махсус аз ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди рӯхом тақдим карда мешавад. нафарони зер ки дар озмуни телевизионии чашмандоз фаъолона ширкат варзиданд, бо сипоснома сарфароз гардонда мешаванд. Хуршед Назирматов аз шаҳри Кӯлоб. бо сабабе ки Хуршед Назирматов айни ҳол ҳузур надоранд, мо тӯҳфаҳояшонро ба суроғаашон равон хоҳем кард. сипоснома ба маъруф Абдуллоев аз шаҳри Душанбе. марҳамат. муборак бошад. сипоснома сарфароз гардонда мешавад ба Меҳрӯз Ҷумаев аз шаҳри Душанбе. марҳамат. муборак бошад. сипоснома сарфароз гардонда мешавад ба Муҳиддин Сулаймонов аз шаҳри Душанбе. бо сабабе ки Муҳиддин Сулаймонов айни ҳол ҳузур надоранд, мо тӯҳфаҳояшонро ба суроғаашон мефиристем. сипоснома супорида мешавад ба Ҳошим Давлатов аз ноҳияи Айнӣ. марҳамат. муборак бошед. ҳамчунин тибқи холҳои ба дастовардаи наворҳои иштирокчиён дар сомонаҳои иҷтимоӣ, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, нафарони зерин бо гирифтани ҷойи сеюм сазовор дониста шуданд. Зуҳро Зиёева аз шаҳри Душанбе. муборак бошад. ҳамчунин ҷиҳати наворҳои беҳтарин ба унвони озмуни телевизионии чашмандоз Фаррух Ятимов низ ба ҷойи сеюм сарфароз гардода мешавад. муборак бошад. бори дигар муборак бошад. ҳамчунин ҷоизадорони мақоми дуюм нафарони зер мебошанд. Саидмурод Кулулов аз ноҳияи Лахш. марҳамат. муборак бошад. Саидзода Гулноза аз шаҳри Душанбе. муборак бошад. Шарифзода Биньёмин аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. марҳамат. муборак бошад. ва ниҳоят нафарони зерин бо гирифтани холҳои бештар ғолибони озмуни телевизионии чашмандоз дониста шуданд. Манучеҳри Хуршед аз ноҳияи Восе. марҳамат.
муборак бошад. ҷумабек Одинабеков аз ноҳияи Ишкошим. бинобар сабабе ки Ҷумабек Одинабеков аз ноҳияи Ишкошим шахсан иштирок карда натавонистанд, айни ҳол мо тӯҳфаҳояшонро ба намояндаи онҳо месупорем. марҳамат. ҷоиза муборак бошад. биандагони азиз, ин буд маросими ҷамъбастии озмуни телевизионии чашмандоз. қисматҳои дигари барномаи идона идома дорад. моро ҳамроҳ бошед. ман имрӯз дар озмуни чашмандоз иштирок намудам. хурсанд ҳастам ки ҷои намояндро ишғол намудам. шахсан фикри ман ҳамяе ки беҳтарин шабакае ҳастае ки ҳар як ноҳияи шаҳр ноҳияи тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. оянда орзу дорам ки наворои беҳтарине ки тоҷикистонро бо бештару хубтар муаррифӣ мекунанд ҳозир ҳастанд. ҷое мо дорем ки дар тоҷикистон махсусан дар Файзобод ҳастай ҳозир вора пешниҳод кардаги нестам. ман оянда ай ҳамин рӯз сар карда оянда бо навор мегирам. оянда агар озмун бошавад мо иштирок мекунам, бо пешкаши бинандагон мегардонам. дар озмуни телевизионӣ навори беҳтарин чашмандоз иштирок кардам ва ҳоло хурсанд ҳастам ки сазовори ҷои дуюм гардидам. наворҳои ман аз табиати зебои минтақаамон, аз тарафи пиряхҳо, аз кӯлҳомон ба ин узмун пешниҳод кардам. наворҳои ман ба бинандагон писанд гардид. умуман ҳамин ноҳияи мо ноҳияи лағш бисёр ҷои зебо дорад, бисёр ҷои хуб аст. ман имрӯз дар озмуни чашмандоз ҷои аввалро гирифтам ва ман аз ин хеле шудам ки бисёр нафарҳо ин навори маро тамошо карда ва ба онҳо писанд омад. миннатдории худро ба ташкилкунандагон баён мекунам. дар озмуне ки мо ба ҳайси довар иштирок кардему наворро баҳогузорӣ кардем, бисёр ман хушҳол шудам аз дидани ҳамин наворҳо ва бисёр хушҳол шудам аз он ки ҳама мехост ки дар ин озмун иштирок кунад. бинед ки аз гӯшаҳои зебои диёрамо нафарон наворҳо пешниҳод карданд ва ин албатта саҳми бузурги телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардуме аст ки бо таъсис ёфтанаш масалан бинед ки ин қадар озмунҳоро пешниҳод карданд. нафарон бисёр мехоҳанд ки дар ин озмун иштирок кунанд ва як наворҳои пешниҳод карданд аз дурдасттарин манзараҳои зебои кишварамон ва аз нуқтаҳои дурдаст ки ҳатто онҷо мушкил аст роҳ рафтан, мушкил аст ба он ҷо рафтан, аз он гӯшаҳо наворҳо пешниҳод карданд ва бисёр як иқдоми хуб аст, боиси дастгирӣ аст ва дар оянда ман фикр мекунам ки боз ҳам ин озмун як такон мебахшад ба нафарони дигар ки дар ин озмун иштирок кунанд ва аз нуқтаҳои зеботарини кишварамон наворҳои беҳтару беҳтарро пешниҳод кунанд. عاشق می‌سازد منم
دلم مسوزان شدید به من یار صفحه قد باستون کشکی شدید به من یار دختری زرفشان چشم سیاه تک قربان دختری زرفشان چشم سیاه تک قربان عاشق بیزارد منم جون و دلم مسوزان عاشق بیزارد منم جون و دلم مسوزان جون و دلم مسوزان جون و دلم مسوزان امیدواریم با تماشای برنامه چورابینی جشنی تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی خاطرتان بریده است. تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی محض به خاطر ترغیب و تشویق امکانیت‌های سیاحی، تحلیل و بررسی وضع ساحه و مشکلات موجوده در این سمت تأسیس داده شده است. از استقلال تا استقلال هیئت ایجادی تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی توانست امکانیت و ظرفیت‌های سیاحی و هنر و عنعنه‌های مردمی را به طور وسیع انعکاس نموده در برنامه‌های خبری و تحلیلی وضع ساحه را با جلب متخصصان مشخص بررسی نماید. حالا فعالیت هیئت کارمندان تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی در دوام سال در سمت سیاحی مختصر به شما معرفی کرده می شود. متوجه باشید. ما رو تماشابین باشید.
бо таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳукумати мамлакат таи солҳои охир соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушд намуд ва мамлакати мо дар сатҳи байналмилал ҳамчунин мамлакати дорои зарфиятҳои зиёди сайёҳӣ муаррифӣ карда шуд. давоми як соли охир дар ҷумҳурӣ чорабиниҳои гуногуни байнидавлативу байналмилалӣ баргузор гардид ва муносибатҳои тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ тақвият ёфт. ғайр аз ин дар ин давра масъулони соҳа дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ аз ҷумла федератсияи русия, олмон, арабистони саудӣ, ҷумҳуриҳои узбекистону қазоқистон ва ғайра иштирок намуда имкониятҳои сайёҳии мамлакатро ба таври густурда муаррифӣ намуданд. иштирок дар чорабиниҳои муаррифии либос аз ҷумлаи онҳо мебошад. бинандагони азиз, айни ҳол навбатро ба Руқияи Боимаҳмад медиҳем ва мебинем барои мо шумо чӣ гуна намоиш омода карданд. миллати тоҷик аз қадимулайём то ба имрӯз ҳамчун миллати фарҳангсолору фарҳангдӯст муаррифӣ гардида, на танҳо бо забон, адабиёт, расму оин ва анъанаҳои никаш, балки бо атласу адрас ва чаканҳои худ дар арсаи ҷаҳонӣ шинохта шудааст. моҳи май соли равон дар шаҳри душанбе чорабинии байналмилалӣ Tajik Fashion Week ҳафтаи мӯди Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он 32 нафар тарроҳони машҳури ҷаҳон ба ҳам омаданд ва ин гуна чорабиниҳо ба тарроҳон имкон доданд, ки то тавонанд либоси миллии тоҷикиро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ созанд. бинандагони азиз, ҳоло бошад коллексияи таҳиянамудаи ҷашнии тарроҳ Сайҷалло Махсумовро якҷоя тамошо менамоем ва аз чорабиниҳои сатҳи байналмилалие, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он баргузор гардида буд, ба шумо маълумоти пурра ва саҳиҳро пешниҳод менамоем.
ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ имрӯз ҳамчун давлати пешқадам шинохта шуда бо ин васила таваҷҷӯҳи аҳли оламиёнро ба худ ҷалб намудааст. имрӯз тоҷикистон бо аксари кишварҳои ҷаҳон муносибатҳои дуҷониба барқарор намуда 161 давлат истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистонро расман эътироф кардааст. илова бар ин тоҷикистон аъзои беш аз 350 санади байналмилалӣ мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ пазируфта шуда айни ҳол дар 57 созмони минтақавию байналмилалӣ ба узвият шомил гаштааст. дар давоми соли 2023 чандин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ чӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва чӣ берун аз он баргузор гардид, ки ин гуна чорабиниҳо тавонистанд самти соҳаи сайёҳӣ, кишоварзӣ, иҷтимоӣ, фарҳанг ва дигар қишрҳои асосии кишварро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ созанд. моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри душанбе чорабинии байналмилалии таҳти унвони Tajik Fashion Week ҳафтаи моди тоҷикистон баргузор шуд, бори дигар моди тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуд. ин чорабинӣ давоми 3 рӯз идома ёфта 32 тарроҳи машҳури ҷаҳониро ба ҳам овард. тарроҳони тоҷик тавонистанд дар ин намоиш тарҳи либоси миллии тоҷикиро намоиш диҳанд. ин гуна чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ба тарроҳон имкон медиҳанд, ки либоси миллии тоҷикиро бо тарҳу намуди нав ба намояндагони дигар ҷумҳуриҳо шинос намоянд. аз 22 то 24 июни соли равон дар вилояти Суғд ярмаркаи байналмилалии Экспо 2023 баргузор гардид, ки дар он ширкатҳои истеҳсоливу саноатии кишварҳои дуру наздик ширкат варзида маҳсулотҳои кишоварзӣ ва истеҳсолии худро ба маърази тамошобинон гузоштанд. ҳайати меҳмонон зимни шиносоӣ аз растаҳои намоишгоҳ ба фаъолияти истеҳсолкунандагон ва сифати маҳсулоти онҳо баҳои баланд дода изҳори боварӣ намуданд, ки ин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар самти мустаҳкам намудани тиҷорати дарозмуддат, татбиқи лоиҳаҳои нав, ҷалби сармоя ва табодули таҷриба миёни соҳибкорону истеҳсолкунандагон як такони ҷиддӣ мебахшад. маротибаи дуввум аст, ки дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалии соҳибкорон ва тарабхонадорон доир шуд. дар форуми мазкур, ки санаи 11 июн дар шаҳри Душанбе баргузор шуд, доираи васеи соҳибкорон ва кормандони тарабхонаҳои мамлакат иштирок намуданд. маврид ба ёдоварист, ки чунин форум бори аввал соли 2021 баргузор шуд, то андозаи тавонист ба рушди соҳаи савдо ва хизматрасонӣ замина гузошт. ин навбат чорабинӣ дар доираи васеътар ва бо шароитҳои бештар баргузор гардида буд. ҳадаф аз баргузории чунин форуми байналмилалии соҳибкорон ва тарабхонадорон ин баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар тарабхонаҳо, меҳмонхонаҳо ва дигар марказҳои савдо мебошад. имрӯз соҳаи туризм яке аз самтҳои муҳими пешрафти иқтисодиёти давлат ба ҳисоб рафта, дар ин росто тоҷикистон барои пешбурди соҳа иқтидори воқеӣ дорад. 4 апрели соли равон дар шаҳри Душанбе форуми сармоягузории Тоҷикистону Озарбойҷон баргузор шуд. дар форуми сармоягузорони Тоҷикистону Озарбойҷон зиёда аз 200 нафар аз ҷумла намояндагони вазорату идораҳои дахлдор, соҳибкорону сармоягузорон ва ширкатҳои тиҷоратӣ аз ҳар ду ҷониб иштирок намуданд. намояндагони ваколатдори давлатӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва ширкатҳои сайёҳии ду давлат зарфиятҳои сайёҳӣ ва имкониятҳои мавҷударо баррасӣ намуданд. 7 марти соли равон дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федеративии Олмон намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ITB Берлин 2023 баргузор шуд. соли равон дар ITB Берлин дар ин намоишгоҳ тақрибан 161 давлати ҷаҳон ва қариб 6000 нафар мутахассисону коршиносони соҳаи сайёҳӣ ва намояндагони ширкатҳои сайёҳии ҷаҳонӣ гӯшаҳои алоҳида таъсис дода имконот ва хизматрасониҳои сайёҳатиро
به طور شایسته معرفی نمودند. اینچنین در همین سال در شهر اریوس نمایشگاه بین‌المللی ریوس 2023 دایر گردید که در این نمایشگاه امکانیت‌های وسیع سیاحی تاجیکستان معرفی شد. در نمایشگاه سمت‌های افضلیت‌ناک ساحه سیاحی در تاجیکستان رشد یابنده از جمله سیاحی کوهی، خاصه کوهنوردی، لیژرانی و رافتینگ معرفی کرده شد. در دایره سفر کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به جمهوری قزاقستان در شهرهای آستانه، الماتا و چیمکند روزهای فرهنگی جمهوری تاجیکستان و نمایشگاه مال و محصولات صنعتی، کشاورزی، هنرهای مردمی و طعامهای ملی جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. 26 اوگوست در میدان بزرگ نمایشگاه شهر آستانه فضای تاجیکانه تنتنه داشت. صوت و نوای تاجیکی، نمایش محصولات کشاورزی و صنعتی تاجیکستان، هنرهای مردمی و طعامهای ملی تاجیکان میدان نمایشگاه آستانه را شکوهمند و خاطرمان گردانیده به میدان بزرگ تحکیم بخش دوستی و برادری دو ملت تاریخی تاجیک و قزاق تبدیل یافته بود. امروز تاجیکستان در عرصه بین‌المللی یک کشور فعال و تشبثکار شناخته شده است. اشتراک جمهوری تاجیکستان در چنین نمایشگاه سطحی بین‌المللی امکانیت می‌دهد که ایمیج کشور همچون کشور سیاحی و دارای ذخیره‌های بای سیاحی بالا رود و همچنین شماره سیاحان و گردشگران به سرزمین بهشت‌آسای تاجیکستان زیاد گردد. نتیجه های 32 سال استقلالیت گواه آنند که جمهوری تاجیکستان توانست در عرصه جهانی یک مدل خاص دولتداری مستقل ملی را ایجاد کند. ارزش‌های بنیادی این مدل وطن دوستی، میهن‌پرستی، صلح و وحدت ملی می باشد که در اطراف غایه‌های ملی متحد شدند. گوشتکش بسیار باشد، آشی جزدار باشد، واه عجب مزدار باشد، آشی جزدار باشد، واه عجب مزدار باشد. جزدش گیرید، کلام گیرید. بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم، بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم. چای کبود نوش جان دردک سرت میمانه، چای کبود نوش جان دردک سرت میمانه. بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم، بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم. برینجا بردار باشد، آشی نخدار باشد، برینجا بردار باشد، آشی نخدار باشد. بالای پلا توره یک مشت کنار باشد، بالای پلا توره یک مشت کنار باشد. از پیر دعا گرفتنم یک دولت. بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم، بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم. این موی سفیدی تاجی که دوری پیری میرانه، این موی سفیدی تاجی که دوری پیری میرانه. بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم، بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم. بادی آشی روغنی زیر چای تتار باشه، بادی آشی روغنی زیر چای تتار باشه. برای راحتی جان نوای دوتار باشه، برای راحتی جان نوای دوتار باشه. ناخن ناخن بروگرم داره بره. بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم، بیاره بیم چرخانم، آشی حریفانم.
غنیمت چای کبود بهانه دیداری دوست غنیمت چای کبود بهانه بیارم چایخانه باشی غیرانه بیارم چایخانه باشی غیرانه بیارم چایخانه. نازنینی جلوگر در نازی چشمانت مرم با شراری چشمی مست و تیری مژگانت مرم عاشقی با سر بلندی و دلی به داغ و در کناری چون بهاری دور و دورانت مرم در کناری چون بهاری دور و دورانت مرمه گیره بود از سینه من موی مشک افشانی تو گیره بود از سینه من مشکی موی افشانی تو بر همان زلفی سیاهی تاب تابانت مرم بر همان زلفی سیاهی تاب تابانت مرمه پیکری تو روشنی بخشی دلی تاری مرا پیکری تو روشنی بخشی دلی تاری مرا بر جمالی مثل ماه و نور بارانت مرم بر جمالی مثل ماه و نور بارانت مرمه میزند بر زخمی دل چنگ عقابی ابرویت میزند بر زخمی دل چنگ عقابی ابرویت بر عقابی ابروانی پر پرافشانت مرم بر عقابی ابروانی پر پرافشانت مرمه نیست از دستی اجل جایی گریز ای مرگ خواه نیست از جایی اجل جایی گریز ای مرگ خواه آرزو دارم که آخی روی دستانت مرم آرزو دارم که آخی روی دستانت مرمه آنقدر تو شعر زیبا قرائت میکنی آنقدر تو شعر زیبا قرائت میکنی بر زبانی شعر خانو هم غزل خانت مرم بر زبانی شعر خانو هم غزل خانت مرمه عاقبت با سینه رش و دلی صد چاک چاک عاقبت با سینه رش و دلی صد چاک چاک سر نیاد برداری چاکی گریبانت مرم سر نیاد برداری چاکی گریبانت مرمه نازنینی جلوگر در نازی چشمانت مرم با شراری چشمی مست و تیری مژگانت مرم عاشقی با سر بلندی و دلی به داغ و در کناری چون بهاری دور و دورانت مرم در کناری چون بهاری دور و دورانت مرمه در زمینه رشد یافتنی ساحه سیاحی و تشریف زیادی سیاحان به مملکت، ساحه هنرمندی نیز
пешрафт намуда садҳо намуд ҳунари қадимаи миллати тоҷик эҳё ва ба ҷаҳониён муаррифӣ карда шуд. ҳунарҳои қадимаи мардумӣ аз соҳибтамаддунӣ, фарҳанги бою пурғановат ва таърихи тӯлонии тоҷикон далолат медиҳад. дар давраи фаъолияти ҳайати эҷодию техникии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар баробари тарғибу ташвиқи ҳунарҳои мардумӣ, ҳамчунин дар эҳё шудани боз чанд расму русум ва анъанаҳои қадимаи миллати тоҷик саҳми арзанда гузоштаанд. инҷо дар гӯшаи дигаре аз боғи ирам низ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шудааст. ҳоло аз коргардони барнома хоҳиш мекунем ки ҷараёни баргузории намоиши ҳунарҳои мардумиро пешниҳоди мо гардонад то бубинем намоиши мазкур дар кадом сатҳ доир мегардад. даврони истиқлолият марҳилае ки миллати тоҷикро баҳри бунёди давлати ободу озоду осоиштаи хеш ҳидоят намуд. маҳз дар замони соҳибистиқлолии миллати тоҷик тавонист баҳри рушду равнақи ҳунарҳои миллӣ саю кӯшишҳо намуда тамаддуну фарҳанги ниёгони хешро дар сатҳи байналмилал муаррифӣ намояд. дуруд бинандагони азиз, идомаи барномаи идонаи телевизиони сайёҳӣ аст пешкаши шумо ва чун вобаста ба рушду равнақи ҳунарҳои миллӣ гуфтем, биёед гузориши ҳамкорамонро вобаста ба ин самт дар идомаи барнома мебинем. дар замони истиқлол дар тоҷикистон махсусан аз ҷониби пешвои миллат ба эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ диққати ҳамаҷониба дода шуд. мақсади асосии эҳё намудани анъанаҳои миллӣ аз ҷумла ҳунарҳои мардумӣ ин ташаккул додани завқи бадеӣ бо эҷоди ҳунарҳои халқӣ, тарбияи таҳаммулпазириву тозакорӣ, ғанӣ гардонидани дунёи ботинии шахс ва тарбияи худшиносии миллӣ аст. маҳз ҳамин дурандешиву хиратмандӣ ва худогоҳӣ буд ки дар даврони истиқлол ҳунару фарҳанги мардуми тоҷик ба феҳристи созмони байналмилалии юнеско ворид карда шуд. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти нақши муассири занону бонувон дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар, таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занону модаронро яке аз самтҳои муҳимтарини сиёсати худ қарор додааст. дар замони соҳибистиқлолӣ беш аз 60 санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда шуд ки амалисозии онҳо боиси ба маротиб беҳтар шудани вазъи иҷтимоии занону духтарон гардид. илова бар ин, тибқи супоришҳои дар паёмҳои қаблии роҳбари давлат гузошта шуда, танҳо дар 2 соли охир 2 ҳуҷҷати муҳим — стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болаёқат барои солҳои 2023-2030 қабул карда шуд.
дарёфт ва муаррифии чеҳраҳои шинохтаи соҳаи ҳунармандӣ, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ озмуни телевизиониро таҳти унвони армуғон пешбинӣ намуда буд, ки тӯли чанд моҳ идома ёфт. ва маҳз дар давоми чанд моҳ беҳтарин ҳунармандон намунаи корҳои худро ба телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ равон намуда ва имрӯз дар остонаи ҷашни истиқлоли давлатӣ ин озмуни телевизионии мо ба анҷом хоҳад расид. бинандагони азиз, биёед пеш аз оне ки аъзои ҳакамон беҳтаринҳоро дар ин озмуни телевизионии мо муайян менамояд, изҳори андешаи иштирокчиёни озмунро вобаста ба рушди ҳунармандӣ дар замони истиқлолият мешунавем. шукронаи сулҳу ваҳдат мекунам, шукронаи истиқлолият мекунам, шукрона аз он мекунам ки дар чунин ватани ободу озоду биштосо умр ба сар мебарем ва ҳунари худамонро ба пеш бурда истодаем. ман ҳамчун ҳунарманд ҳунари дасти худамро на ин ки дар ҷумҳурии тоҷикистони худамон, берун аз ҷумҳурӣ муаррифӣ карда истодаам ва хушруд аз он ҳастам ки ҳунарманд ҳастам, ҳунари худамро дӯст медорам ва тавсия ба ҷавонон медиҳам ки ҳунарро дӯст доранд, зиндагиро дӯст доранд, ҳаётро дӯст доранд, баҳри эҳё, баҳри рушд гардондани ҳунари худ кӯшиш кунанд. ман тӯли 54 сол мешавад ки бо ин ҳунари зардӯзӣ сару кор дорам. ин ҳунар ҳунари меросӣ мебошад ва дар тӯли ин 54 соле ки ман ҳунарманд ҳастам, навгониҳо хело зиёд шуда истоданд. ҳоло талошу кӯшиш кардем ки ҳунари худамонро боз ҳам беҳтару бештар сарқай дода ба ҷавонон омӯзонем. ва ман тӯли 6 сол мешавад ки дар муассисаи давлатии чароғи ҳидоят, комитаи корбозану оилаи назди ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавондухтарон ҳунари худамро омӯзонда истодам ва дар муассисаи давлатии рақами 11 ба ҷавондухтарон ҳам касби худамро меомӯзонам, омӯзонда истодам ва кӯшиш мекунам ки оянда давомдиҳандаи касбу кори ман шавам. چهار سال شد با همه کار ما مشغول هستم. هنرها من بسیار کارا ما خودم فکر کردم میبرم. مرا یاد نمیاد خودم دیزاینرش خودم میکنم، نسخه‌ش همش خودم فکر کرده ای پیش خودم میکنم. مرا همچون هنرمند چیزی داد پیشروی زندگیم با وقت گذرانی، وقت ما خوش میگذرانم. با وقتی که می هنر را میکنم وقتم خوش میشود. با هم مزاجانی زیاد پیدا کردگیم. طول 30 سال که در ساحه کلاهبرداری کار میکنم، کسب خود را دوست میدارم. تشکر به پیشوای ملت میگم که با دستگیری پیشوای ملت که ما را دستگیری میکنه، ما در تمام شورای جمهوری تاجیکستان بیرون از کشور اشتراک میکنیم. گفتنی هم که به جوانان یمی تاجیکستان که همی کسبی بابایی ما را برهم نتیان و بیان همی کسبی بابایی ما را دوام دیان. در راه رشد فرهنگ ملی، استقلالیت دولتی، زمینه و امکانیت‌های همه‌جانبه را به وجود آورده برای معرفی و تبلیغ نمودن بهترین میراث فرهنگ مادی و غیر مادی، احیای سنت‌های اجداده و احترام هنر و هنرمند مساعدت خوب نمود. محض به خاطر رشد و تقویت و دریافت هنرمندان چیره‌دست در زمان صاحب استقلالی مملکت همه ساله آزمون و فستیوال های سطح جمهوریوی و بین المللی تشکیل و برگزار گردانیده می شوند که در راه دریافت چهره های هنرمند مساعدت می نمایند. آزمون تلویزیونی ارمغان نیز در زمینه هدفهای سازنده حکومت کشور در سمت رشد و دستگیری ساحه هنرمندی به راه مانده شده. در دوام چند ماه چندین استعدادهای ساحه هنرمندی را از تمام گوشه و کنار مملکت پیدا نموده. نمونه هنر آنها را هم طریق تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی و هم به واسطه شبکه‌های اجتماعی تلویزیون در اینستاگرام، فیسبوک، تلگرام و واتساپ پیشنهاد بینندگان گردانید.
бояд гуфт ки ҳар ҳунарманде ки дар озмуни телевизионии армағон иштирок намуд ҳунару санъати волои касбӣ дошта намунаи корҳояшон шоисаи ситоиш ва таҳсин мебошанд, зеро ин шахсиятҳо нафарҳоеанд ки дар раҳи эҳё рушд ва тақвияти он арзишҳои ниёкон талош меварзанд. интихоби ғолибони озмун барои аъзои ҳакамон кори саҳл набуд, зеро намунаи кори ҳар иштирокчии озмуни мо зебо буду нотакрор. бинандагони азиз, айни ҳол ҷиҳати ҷамъбаст намудани озмуни телевизионии армағон аъзои ҳакамон ба саҳна даъват карда мешаванд. бо мақсади рушди ҳунари армағонсозӣ ва дарёфти чеҳраҳои нави ҳунарманд, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумии озмуни телевизиониро таҳти унвони армағон пешбинӣ намуда буд, ки давоми чанд моҳ идома ёфт. имрӯз марҳилаи ҷамъбасти озмун аст ва ҳамакнун барои супоридани сипоснома ба саҳна даъват менамоем ҳабибов мустафо, муовини раиси кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабаҳои кормандони фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сайёҳии тоҷикистон барои ҳамкориҳои судманд ва саҳми арзанда дар муаррифии бахши сайёҳӣ ва ҳунармандии мамлакат ва ҳамчунин ширкати фаъолона дар озмуни телевизионии армағон бо сипоснома сарфароз гардонида мешавад худойдод шамсов. барои ҳамкориҳои судманд ва саҳми арзанда дар муаррифии бахши сайёҳӣ ва ҳунармандии мамлакат ва ширкати фаъолона дар озмуни телевизионии армағон бо сипосномаи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сарфароз гардонида мешавад хурсандой аҳмадалиева. ҳамакнун барои ишғоли ҷойи сеюм дар озмуни телевизионии армағон ба саҳна даъват менамоем Ганҷина Сафарова. барои супоридани диплом ба саҳна даъват менамоем Гулнора Олимшоева, мудири шуъбаи молиявии кумитаи иттифоқи касабаҳои кормандони фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сайёҳии тоҷикистон. барои ишғоли ҷойи дуюм дар озмуни телевизионии армағон
ба саҳна даъват менамоем Назри Қаландарова ва барои супоридани диплом ва ҷоиза даъват менамоем Муҳаббатова Кошона, корманди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рухон. муборак бошад. ғолиби озмуни телевизионии Армуғон Фозил Носирӣ. бинобар сабабе ки иштирокчии мо дар маросими ҷоизасупорӣ иштирок кардан натавонист, мо ҳатман ҷоизаи ин ҳунарманди асилро ба он кас хоҳем расонд. дар ин ҷо маросими ҷоизасупории озмуни телевизионии Армуғон ба анҷом мерасад ва барномаи идонаи мо бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатӣ идома дорад. бо мо бошед. ман мехостам миннатдории худро ба кулли ташкилкунандагони озмуни Армуғон ва кормандони шабакаи сайёҳӣ расонам барои чунин озмуни ҷолиб. бисёр хурсандам ки иштирокчии ин озмун будам. ман тавонистам аз ҳунармандони дигар гӯшаи канори кишвар огоҳ шавам ва ман барои худ як бор дигар исбот кардам ки мардуми тоҷикистони мо дар ҳақиқат мардуми боистеъдоду пурҳунар аст. боварӣ дорам ки ин гуна чорабиниҳо боз ҳам зиёдтар мешаванд ва ман ҳунари худро боз ҳам бо хушҳолӣ муаррифӣ мекунам. бинандагони азиз, ин буд барномаи ҷашнии ҳайати эҷодиву техникии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида ба 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. агар аз тамошои ин барнома хотиратон болида гашт, пас мо сарфарозем. бо умеди рӯзгори осудаву саодати зиндагии ҳар яки шумо инҷо ба барномаи ҷашнӣ таҳти унвони Тоҷикистон кишвари офтобӣ хотима мебахшем. хайр.